ва ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида шудааст. хоб прокурори генералии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон барои бекор намудани мораторияи ҳукми қатл дар аснои дастгиршавии оммавӣ дар қаламравии кишвар оиди гумонбарӣ дар аъзогии ҳаракати исломии Ихвонулмуслимин баромад кард. дар ин хусус прокурори генералӣ дар вохӯрӣ бо хабарнигорон рӯзи 28 январ дар шаҳри Душанбе иброз намуд. Иттилоъ медиҳад оҷонси иттилоотии Авеста. ман дар ақидаи худ мемонам. суол оиди бекор кардани мораторияи ҳукми қатл ғавғои зиёдеро ба миён овард. танҳо дар соли 2019 бо айби терроризм ба ҷавобгарии ҷиноӣ аз 100 зиёд ашхос, аз ҷумла шахсони адои ҷазо намуда истода, кашида шуданд. онҳо ислоҳ намешаванд. мо онҳоро такроран ба ҷавобгарии ҷиноӣ мекашем. ба муҳлати ҷазои онҳо ки адо менамоянд метавонем танҳо 2-3 сол илова намоем, вале онҳо такроран ҷиноят содир мекунанд, гуфт Юсуф Раҳмон. ва дута шаҳрванди дигар барои даст доштан дар ин ҷиноят. ёдрас мекунем ки ҳанӯз дар соли 2016 Юсуф Раҳмон васеъ татбиқ намудани ҳукми қатлро ба як қатор маҳкумшудагон, аз он ҷумла нисбати инқилобгарон, таклиф намуда буд. дар кишвар аз моҳи июни соли 2004 ба ҳукми қатл моратория ҷорӣ шудааст. ҳукми қатл бо ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 25 сол то ҳабси 1 умра иваз карда мешавад. 20 нафар мо дастгир кардагем вобаста ба ҳуҷум ва ишқобот. таҳлилгарон қайд мекунанд ки баргаштан ба татбиқи ҳукми қатл аз тарафи режим ин як воситаи тарсондани фаъолони диниву сиёсии мустақил мебошад.